Инҷа шиштагиҳо ҳамамон мардем, аммо фақат Худо медонад, ки ҷавонмард аст. Ҳама мардем, ҷавонмард кам аст. Ин ватана ҷавонмардо обод карданд, ҷавонмардое ки дар қатори президенти муҳтарами мамлакат буданд, ҷавонмардое ки 150 000 нафар, ман гумон мекунам, ин рақам зиёд аст, қурбон шуданд барои ободии ин ватан. Ба қадри ин кӣ мерасад? Мана раис гуфт, ки рафта аз майдони шаҳидон фарқориёро гирифта биёр. Росташа мегӯям, метарсидем, мана метарсидам, ҷон ширин аст. Аммо ду чиз аст унҷа, устод Хайров гуфтан, ду чиз аст. Ман мегӯям илова: дар кадом вазифае ки надошта бошед, ду чиз муайянкунандаи кори шумо ҳаст: салоҳият ва масъулият.